Ассалому алейкум дӯстон, ҳаводорони варзишҳои омехта. Дар ҳақиқатан ҳам боиси фахр аст ки имрӯз дар ҷумҳурии мо дар шаҳри Душанбе як мусобиқаи бигӯем байналмилалии таҷмаф баргузор гардид. Дар ҳақиқатан ҳам ман наметавонистам ин мусобиқаро гӯем бедиққати худ гузорам, барои оне ки ин мусобиқаи байналмилалӣ аст. Яъне ки зиёда аз 20 давлати Осиё дар ин мусобиқа баромад хоҳанд кард ва ман дар аввали ин мусобиқа гуфта будам ки 3 давлат дар ҳақиқатан ҳам фаворит мебошанд. Ин ҷумҳурии худамон Тоҷикистон, Қазоқистон ва Бахрейн. Ва айни ҳол ман нигаҳ карда истодам ҷумҳурии Узбекистон ниҳоят хуб баромад карда истоданд. Барои ҳамун ба ҳар ҳол ман боварӣ дорам аз бачаҳои тоҷик ки мо метавонем дар ин мусобиқа ҷои аввалро ишғол кунем. Ва ташаккури худро ба сарвари давлат, ба раиси шаҳри Душанбе раҳмат мегӯям, ташаккур мегӯям ва ба президенти Таҷмаф акаи Даврон Ҷураев ташаккури худро баён мекунам. Ниҳоят мусобиқаи бигӯем дар сатҳи баланд баргузор гашта истодааст дар Душанбе. Ниҳоят хурсанд ҳастем ва ташаккури зиёд мегӯем.